замони муосир ки ҳамчун асри иттилоот шинохта шудааст, дар баробари дастовардҳои беназири хеш ки барои ба ҳам наздикшавӣ ва гуфтугӯи тамаддунҳо мусоидат карда, дастовардҳои беназири технологиро дар як вақт дар хидмати тамоми аҳолии сайёра қарор медиҳад, инчунин паҳлӯҳои манфӣ низ дорад ки мутаассифона боиси вусъат гирифтани муборизаҳои шадиди иттилоотӣ ва ҳатто гузашта аз ин зуҳур намудани ҷангҳои иттилоотӣ аз ин ҷумла аст. ҷанги сард ин истилоҳе ки пас аз анҷоми ҷанги ҷаҳонии дуюм пайдо шуда чун ифодаи назариявӣ аз ҷониби мутахассисон зикр гардида доир ба хавфу оқибатҳои ногувори он бонги изтироб баланд мешуд, ҷои таассуф аст ки дар оғози садаи 21 ба воқеияти рӯзгори башарият табдил ёфт. ҳарчанд дар садаи 20 низ абарқудратҳои ҷаҳонӣ тавассути иттилоот байни ҳам мубориза мебурданд, аммо садаи 21 ва густариши сартосарии интернет бо мақсадҳои касиф истифода шудани он ба зуҳури ҷанги иттилоотии воқеӣ сабаб шуд. таъсиррасонии иттилооти психологӣ таърих хеле қадима дорад ва асосан мақсади асосии ин таъсиррасонӣ ғасб кардани фикру ақида, андеша ва зери назорати худ қарор додани ҷониби муқобил мебошад. бевосита амин муҳорибаҳо ё ки муборизаҳои иттилоотии психологӣ бо бедор кардани тарсу ҳарос дар қалби мардум алоқамандии зич дорад. имрӯз азбаски воситаҳои ахбори омма хеле зиёд аст ва яке аз ин воситаҳо интернет аст ки барои ҳама қариб дастрас аст. тавассути ҳамин воситаҳои ахбори омма ба шуъури мардум, нафароне ки мехоҳанд як зери назорат қарор диҳанд мардуми дигарро, аҳолии дигарро, бо ҳар роҳу восита таъсир мерасонанд. аз нигоҳи психологӣ замоне ки таъсиррасонии психологӣ сурат мегирад, бевосита қисматҳои муайяни психикаи шахс, аз он ҷумла ба соҳаи эмотсионалию иродавии шахс, ба соҳаи робитанамоии шахс, ба соҳаи маърифати зеҳнии шахс метавонанд таъсир расонанд. таъсир мерасонанд ба эҳсосу идрок, хотир, тафаккури мардум ва кӯшиш мекунанд ки ақидаи мардумро нисбати қонуну қоидаҳое ки дар давлат вуҷуд дорад, нисбати арзишҳое ки дар давлат вуҷуд дорад дигар кунанд. яке аз муҳимтарин хусусиятҳое ки поягузорони ҷанги сард ва муборизаҳои иттилоотӣ ба дарку фаҳми он расидаанд, дарёфти роҳҳои таъсиррасонӣ ба рӯҳу равон, психологияи инсонҳои сайёра буд. онҳо хуб медонистанд ки тавассути таъсир ба психологияи инсонҳо ба ҳадафҳои нопоки худ ноил мешаванд. барои ин солиёни зиёд ба омӯзиши психологӣ машғул шуда роҳҳои таъсиррасониро низ пайдо намуданд. поягузорони ҷангҳои иттилоотӣ шакли тафаккури инсонро омӯхта дарёфтанд. тафаккури инсон чунин сохта шудааст ки иттилоъро қабул карда бо таъсири он дар аксар ҳолатҳо худ куллан тағйир меёбанд. аз ҳамин ҷо маълум шуд ки иттилоъ ва дониш нерӯи муайянкунандаи ҷомеа мебошанд. аз ин рӯ барои идора намудани иттилоъ кӯшиш карданд. дар ҳақиқат ҳам тавассути воситаҳои ахбор таъсири иттилоъ ба ташаккули инсон ва тафаккури он самараноктар сурат мегирад ва инсон дар давоми ҳаёти худ бо таъсири иттилои ба ӯ расида ташаккул меёбад. собит шуд ки ба воситаи иттилоъ ва сухан метавон ҷомеаро идора кард. иттилоъ дар ҳамаи давраҳои рушди ҷомеа мавқеи муҳим дорад ва ҳамчун муҳимтарин объекти мубориза шинохта мешавад. албатта ҳар гуна муборизаҳои иттилоотию психологӣ ҳадафҳои худро доранд. ин ҳадафҳо ба манфиати он нафароне ҳастанд ки объекти гӯем ки таъсиррасониро бо ягон мақсади ғаразнок талқин мекунанд ба иҷрои ягон амал. бинобар ин барои он ки зери ҳамин талқин қарор нагирем, тавсия метиҳем ба насли ҷавон, насли наврас, хусусан ки ҳамин чиз беҳад бисёр таъсирпазир аст. барои ба ҳамин ҳолат гирифтор нашудан, аввалан ин он аст ки канораҷӯӣ кунанд ё ки дурӣ ҷӯянд аз ҳама гуна ҳамин сайтҳое ки бевосита чунин ташвиқотҳои ғаразнок мебаранд байни аҳолӣ. усули дигар он аст ки ҳангоми суҳбат кардан барои фикр кардан ва таррезӣ кардани қадамҳои минбаъдаи худ ки ман бояд чӣ кор кунам, баъзан мешавад ки одам ба ҳиссиёту эмотсия дода мешавад. оно ин як усуле аст ки онҳо ина ба таври васеъ истифода мебаранд, одамро ба ҳаяҷон мебаранд ва метавонанд ки инсон нафаҳмида мемонад ки худаш чӣ гуна ба ҳамин доми
این آدمان افتید. برای اون که به همین حالت گرفتار نشوند، مثلا از استفاده واسطه‌های غیر شفاهی گوناگون برای کشال دادن وقت و امکانیت پیدا کردن برای تحلیل و ترکیب کردن تأثیر رسیده ایستاده استفاده برند. دیگر این که باید که آنها یک قابلیت ردکنی داشته باشند. میتوانند که روی راست با نفری که تلقین میکند جواب رد دهند و ضدیت خود را عاید همکاری کردن با چنین راهنمایی‌های غرضناک ظاهر نمایند. محض همین عامل مهم بود که شرایط مساعد پنسازی اطلاعات توسط واسطه‌های الکترونی و پیش از همه اینترنت برای روحیه تمام مردم سیاره را زیر تاثیر خود گرفتن سازمان داده شد. یعنی آن عقیده نظریوی جهان را همان اداره می کند که اطلاعات بیشتر و آن را زیر نظر دارد به واقعیت تبدیل یافته عملی گردیده ایستاده است. در چنین شرایط که ابرقدرت‌ها واسطه‌های پراقتدار اطلاعاتی را در اختیار دارند و معلومات تمام جهان را اداره کرده آن را با خواست خود توسط ماهواره و اینترنت به همه کشورها می‌رسانند، مهمترین طلبات در نزد هر یک فرد خودشناس خودآگاه پیش از همه آن است که به درک همین عامل موجودیت جنگ‌های اطلاعاتی در سیاره برسد و زیرکی سیاسی را از دست نداده به همه گونه اخبار به نظر شبهه نگریسته زیر تاثیر آن قرار نگیرد، زیرا صورت بی‌سابقه و حالت اداره شونده اینترنت باعث پخش شدن اطلاعات مغرضانه و منفعت‌خواهانه شده است که به درستی آن کسی کفالت داده نمی‌تواند. چنین اطلاع که همچون سلاح جنگ اطلاعاتی استفاده می شود باعث بدبختی های گوش ناشنید در چندین کشورهای عالم گردید که همه ما شاهدیم. تفکر مردم را ویران کردن و آنها را بر ضد هم شورانیدن خاص سران جنگ های اطلاعاتی است. از چنین خوف یگان کشور آزاد نیست. از این رو باز هم تاکید می نماییم که باید در چنین شرایط هوشیار و آگاه باشیم. با گرداب فتنه‌های اطلاعاتی نیفتاده آسودگی و آبادی کشور عزیز را نعمت مقدس دانسته برای پایداری آن تلاش ورزیم.